дар доираи фестивали бозиҳои миллии варзишӣ дар кишвар аз рӯи як қатор намудҳои варзиш аз ҷумла куштини миллӣ, камоварӣ, шиноварӣ, чавгонбозӣ ва сангбардорӣ мусобиқаҳо роҳандозӣ гардиданд. Дар ҳамин замина чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини миллӣ дар толори мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои тэквондо сурат гирифт. дар рӯзи аввали рақобатҳо паҳлавонони дорои вазни 60, 65, 70 ва 75 килограмм барои дарёфти изинаҳои ифтихорӣ байни ҳам мубориза буданд. Федератсияи куштини миллӣ дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи корбу ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 29-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ шӯравинии мазкурро ташкил ва роҳандозӣ намуданд, ки дар он паҳлавонони зиёд ширкат варзиданд. Ба иттилои масъулин, дар рақобатҳо мунтахабҳои тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷалб шуданд, ки роҳандозии чунин чоравиниҳо боис ба кашфи чеҳраҳои нав дар намудҳои гӯштингирӣ хоҳад шуд. Федератсияи куштини миллии кишвар барои рушду равнақ додани ин намуди варзиши аҷдодӣ тадбирҳои зарурӣ рӯи даст гирифтааст ва қабл аз баргузории мусобиқаҳо барои ситоди доварон семинар-машваратҳо ташкил карда мешавад. Дар вазни 60 килограмм варзишгар аз вилояти Хатлон Миллибойзода Фирӯз бар тамоми ҳарифонаш зафар ёфта, ба гирифтани мақоми аввал ва унвони чемпиони Тоҷикистон дар миёни калонсолон даст ёфт. бори аввал дар байни калонсолҳо бори аввал мебошад, ки ман ба чунин натиҷа ноил гаштам. Мақсадҳо дар пеш аст, дар оянда кӯшиш заҳмат мекунем, ба дараҷаҳои баланди варзишӣ мерасем. миёни паҳлавонони вазни 65 килограмм дошта мақоми аввалро Идибек Сафаров ба даст овард. Идибек дастпарвари мактаби куштини пойтахти кишвар буда, барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ омодагии ҳамаҷониба гирифтааст. ман ба устоди худ Шералӣ Бозоров ва устод Носир Бозоров мерасонам, ки ӯ бо мо хело дар машқҳои дастаҷамона якҷоя будем ва дар ин мусобиқа мо хело машқҳои дастаҷамонаи хуб гузаронидем ва ба ин мусобиқа бо тайёрии хело хуб омадем ва дар насиби мо ин ҷои аввал будааст. дар рӯзи аввали рақобатҳо ғолибони 4 вазн муайян гардида бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. куштини миллӣ мероси бузурги варзиши мо маҳсуб ёфта, мавҷудияти он аз он шаҳодат медиҳад, ки тоҷикон аз қадим ба варзиш аз ҷумла ба куштингирӣ таваҷҷӯҳи махсус доштаанд.